ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва видеои моро тамошо карда истодаед. ҳозир ма аз корвон, аз нуқтаи савдои анамин паплинфурӯшӣ тарафи пажарка нулевой дарвоза якум ряд анин паплинои рангоранга ба навор гирифтагӣ ҳастам. Мехоҳам барои шумо нархоша фаҳмонам. Чи паплине ки мебинед дар амиҷа 110 сомонай нархошон. Доингош 10 сомонай, доинг набудагиёш бошад 100 сомонӣ. Инай гил майдое ки ҳаст анамино сар карда тарафаш ҳамаш доингай. Айна гил калоне ки гили сафед ё насин дора ва ё ҳамха паплинай. Хулас бинед ка паплинаи хушрӯ фасон 3 метраш 100 сомон я 110 сомон. Беҳад паплинои аҷоиб. Инамино ҳамаш доинган, нусхаҳои доинг. Касе ки мехоҳад паплини доинг харидорӣ кунад, нигиндоро. И тараф бошад, ҳозир якта ба якта нишон метавам. ҳамха паплини оддияи паплин. Ина марҳамат барои хона мехаред, барои мисол онҷо рафтан нигиндоран. Ҳамашон инош 100 сомонӣ. Дар нусхаҳои бамбук задагия нами гило дар бамбук будан. ҳозир бошад дар анами паплинаш ҳамин нусхаҳоро задагӣ ҳастанд. ина гарошка мехоҳед, мисол бо адрас мехоҳед ҳаста. инами гилои атласу адрасам ҳамаш паплинан. 3 метршо нархи донаш 100 сомонай. касе ки опт мегира мо доставка дорем. марҳамат нависед, тавассути почта равон мекунем. Бо мо бошед то видео